салом дӯстон, шаби гузашта дар Аврупо чанд бозии ҷолибу дидани сурат гирифтанд. Маълум аст ки ҳамагон бозии дастаҳои Челси ва Ливерпулро бесаброна интизор буданд. мухлисони Челси, Ливерпул ва Манчестер Сити попкорн ва колаҳояшонро гирифта дар пеши телевизион ҷамъ шуданд. Ду дастаи даъвогар ба чемпионӣ бозии худро доир карданд. Пеш аз рақобат маълум буд ки Юрген Клоп дар ин бозӣ дастаашро бо сабаби мубталои коронавирус шудан роҳбарӣ карда наметавонад. Бо ин мушкилиҳои Ливерпул поён наёфтанд. Мо имрӯз дар бораи ҳамин бозӣ ва дигар воқеаҳо бо иштироки топ дастаҳо гап мезанем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо баҳс дошнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, имрӯз Манчестер Юнайтед бозии аввалини худро дар соли 2022 мегузаронад. Оё Роналдо бо ҳамдастагонаш метавонад дар майдони худ Олд Траффорд Вулверхэмптонро шикаст диҳад? Тамошои ин бозиро шумо метавонед бо 1х ҷолибтар гузаронед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. қабл аз оғози бозии марказӣ хабар дода шуд ки Алисон Бекер ва Жоэл Матип ҳам гирифтори вирус шуданд. Аз ин ҷо метавон гуфт ки мушкилиҳои кадрии Ливерпул бештар буданд. Таври бозӣ нишон дод набудани Лукаку дар ҳайати Челси он қадар мушкилии бузургам нест. Бозиро ливерпулиҳо хеле олӣ оғоз карданд ва дар дақиқаи 9 Садио Мане ҳисобро кушод. Дар дақиқаи 26 бошад Муҳаммад Салоҳ голи 16-умашро дар Премер Лигаи Англия зада ҳисоби бозиро 2-0 намуд. Ҳама ба тору мори Челси омодагӣ медиданд ва аммо аввалтар аз ҳама Ковачиш дар дақиқаи 42 ва пасон Пулишиш дар дақиқаи 46 ҳисоби бозиро баробар карданд. Дар нимаи дуввум ҳам дастаҳо кӯшиши идомаи задани голҳоро карданд, лек дигар мухлисон голро надиданд. Натиҷаи мусовӣ ҳардуи дастаро дар зинаҳои қаблияшон дуюм ва сеюм боқӣ гузошта аз Манчестер Сити дуртар кард. Астон Виллаи Ҷеррар аз дастаи Брентфорд ва Бёрнли аз Лидс мағлуб шуданд. Ҳамчунин Брайтон дар ин давр бо ҳисоби 3-2 дастаи Эвертонро мағлуб кард. Грандҳои футболи Испания Реал, Барса ва Атлетико аввалин бозиҳои худро дар соли нав баргузор карданд. Реал Мадрид соли 2022-ро бо мағлубият оғоз кард. Дастаи Хетафе ки яке аз аутсайдерон ба ҳисоб меравад, ба таври ҳангомавӣ мадридиёро мағлуб кард. Ба як голи Хетафе шогирдони Анчелоти то охир ҷавоб гардонида натавонистанд. Дар бозии дастаҳои Барселона ва Майоркам натиҷаи минималӣ ба қайд гирифта шуд. Барои хави соли 2022 бо пирӯзӣ шурӯъ шуд. Сол барои Барса накӯ хоҳад буд ё ин ки на, инро вақт нишон медиҳад. Атлетико Мадрид рақиби қавӣ дошт. Ин Райо Великано буд ки яке аз дастаҳои дурахшон ба ҳисоб меравад. Шогирдони Симеоне бо шарофати 2 голи Анхел Корея пирӯзии муҳимтарини худро ба даст оварданд. Мусоҳибаи Лукаку метавонад боиси рафтани ӯ аз дастаи Челси шавад. Баъд аз суханҳои ӯ ки Интерро таъриф карду рафтанашро аз шаҳри Милан иштибоҳ шумурд, Лукаку дар ҳайати Челси дар рақобат бо Ливерпул мавқеъ пайдо накард. Баъд аз ин ҳолатҳо дарҳол хабари рафтани ӯ ба дастаҳои дигари Англия пайдо шуд. Маълум гардид ки моҳи январ Лукаку ба ягон ҷо намеравад ва ҳамон тобистони меомадагӣ амалгари 28-сола дастаашро иваз карда нест. Дастаи Тоттенхэм яке аз вариантҳои хуб барои Лукаку гуфта мешавад. Антонио Конте ва Лукаку бо кори якҷоя дар Интер ҳамдигарро хуб мешиносанд. Ҳамчунин Манчестер Сити ҳам яке аз талабгорони ҳуҷумкунандаи Белгӣ гуфта мешавад. Аммо аз байни ин ду даста Лукаку лондониҳоро интихоб хоҳад кард. Тоттенхэм пеш аз Ромело ба ҳамлагари дастаи Фиорентина Душан Влахович мароқи хоса зоҳир мекард. Лек агар Лукаку Челсиро ба Тоттенхэм иваз кунад, лондониҳо аз харидории Влахович даст мекашанд. Ба ин ҳуҷумкунанда ҳамчунин Ювентус чашм духтааст. Туриниҳо дар ҳамин шабу рӯз мушкилиҳои ҷиддии молиявӣ доранд. Аз ин рӯ Ювентус ҳамлагари 21-солаи мунтахаби Сербияро танҳо ба иҷора гирифта метавонад. Барои Лукаку чанд варианти давом додани карьера ҳастанд. ӯ баъди мусоҳибааш дар Челси мавқеъро дар 1-2 рӯз соҳиб намешавад. Барои баргардонидани боварии Тухел ба Лукаку вақт ва сабри зиёд лозим мешавад. Лионел Месси коронавирус шуд. Ин аллакай хабари расмӣ аст. Дастаи ПСЖ аз мубталои ковид шудани 4 футболбози даста хабар дод. Ба ғайр аз Месси ҳамчунин Хуан Бернат, Серхио Рико ва Натан Битумазала гирифтори беморӣ шуданд. Мушкилиҳои Месси дар Фаронса идома доранд. Баъд аз поёни ёфтани соли 2021, бисёриҳо трансфери Мессиро ба дастаи ПСЖ яке аз бадтаринҳои сол арзёбӣ карданд. Коршиносони соҳа натиҷаҳои заифи бозингари аргентиниро мисол оварда ишора мекунанд ки ӯ ҳеҷ гоҳ дар дастаи шаҳри Париж мавқеи бузург пайдо кардан наметавонад.
айни ҳол лео дар карантин қарор дорад. Новобаста ба як голи Месси дар 11 бозии Лига 1 шахсоне пайдо мешаванд ки ба бозингари аргентинӣ бовар доранд. Ин қисми одамон мавсими гузаштаро ба хотир оварда ишора мекунанд ки Месси оғози бад дошт, аммо дар ҷараёни мавсим тавонист бозиашро ба назму тартиб дарорад. Вале фаромӯш намекунем ки мавсими гузашта нокомиҳои Месси танҳо то моҳи октябр давом ёфтанд, на то охири сол. Коронавирус Роналдоро ҳам ором нагузошт. Роналдои бразилиро феномен ҳам мубталои ковид шуд. Ӯ чанд муддат пеш дастаи Крузейроро бо нархи $70 миллион харидорӣ кард. Ба митом дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.